нимаи дуюми рӯзи 20 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ дар ноҳияи Восе, пойгоҳи обкашӣ воқеъ дар деҳаи тосқалъаи ҷамоати деҳоти ба номи Миралӣ Маҳмадалиевро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур дар доираи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи татбиқи лоиҳаи обтаъминкунӣ ва беҳдошт дар деҳот бо маблағгузории Бонки Умумии Ҷаҳонӣ бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта шудааст. дар расми ифтитоҳи иншоот аз рӯи лоиҳаҳо ва тариқи монитор намоиш додани лавҳаҳои видеоӣ ба роҳбари давлат доир ба сифати корҳои анҷомдодашуда ва иқтидори фаъолиятии пойгоҳи насосӣ ва обанборҳо маълумот дода шуд. дар иншооти ифтитоҳгардида бо мақсади таъмини бехатарӣ ва тозагии оби нӯшокӣ ҳамарӯза дар лаборатория аз ҷониби мутахассисон сифатнокии об санҷида шуда, пайваста бо маводи кимиёвии хлор безараргардонии об пурра таъмин карда мешавад. пойгоҳи обкашӣ барои таъмин намудани сокинони деҳаҳои Тосқалъаи Поён ва Боло, Гулдара, Арал, Заркамар, Зардолубоғ, Ҳулбек ва деҳаи ба номи Элмурод Хоҷаев бо оби нӯшокӣ пешбинӣ гардида бо таҷҳизотҳои технологияи муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомдодашуда баҳои баланд доданд. фармоишгари сохтмони иншооти мазкур маркази идораи лоиҳаи рушди инфрасохтори маҳаллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. корҳои сохтмонии обанборҳои зеризаминӣ ва ҳавзҳои танзими обтаъминкунии пойгоҳи насосии Тосқалъа аз ҷониби пудратчии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди приоритет бо сифати баланд анҷом дода шудааст. ҳамчунин саҳни бино бо шинонидани дарахтони сояафкану ороишӣ ва гулҳои гуногуни мавсимӣ оро ёфтааст. роҳравҳои иншооти мазкур пурра таъмир гардида атрофи муассиса чароғон карда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббускори ҳадафҳои ҷаҳонии рушди устувор дар соҳаи об мебошад. тадбири мазкур дар доираи эълони солҳои 2018-2028 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор амалӣ гардида барои сокинони маҳаллӣ дастоварди муҳим ба ҳисоб меравад, зеро бо мавриди истифода қарор додани иншооти мазкур мушкилоти чандинсолаи сокинон бартараф гардид. дар маҷмӯъ аз ҳисоби 5 пойгоҳи обкашӣ дар ҳудуди 40 деҳаи ноҳияи Восе 155 000 нафар сокинон бо оби нӯшокӣ таъмин гардиданд. ҳамзамон аз ҷониби лоиҳа ба корхонаи давлатии фаръии таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов дар ноҳияи Восе 6 нақлиётҳои гуногуни хизматӣ дастрас карда шуд, ки барои фаъолияти созандаву хизматрасонии сифатнок ба аҳолӣ заминаи созгор мегузорад. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомдодашуда баҳои баланд доданд. ҳамчунин роҳбари давлат аз роҳи автомобилгарди маҳаллии навсозишудаи деҳаи Тосқалъа дидан намуданд. роҳи мунфаршгардидаи мазкур дар доираи татбиқи ҳадафи асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оиди баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ таҷдиду навсозӣ шуда барои ронандагону пиёдагардон ҳаракати бемамониятро таъмин намуд. ҳамаи ин созандагиҳо, ки самараи истиқлоли давлатӣ мебошанд, дар заминаи ташаббусҳои бунёдкоронаи роҳбари давлат амалӣ гардида бо мақсади таъмини зиндагии осоиштаи сокинон равона гардидааст.